кампост ин нуриҳои минералие мебошад ки барои инкишофи дарахтону гулҳои гуногун ва барои ҳосилхез шудани майдони кишт муфид аст. умринисо содирова бошад тарзи омода намудани кампостро медонад. вай дар ҳавлӣ зиндагӣ мекунад. дар майдони хонааш дарахтони мевадиҳандаву ороишӣ зиёд аст. фасли тирамоҳ аз барги хазон гашта кампост омода мекунад. ман мусорама ҷо партофтанама намедонистам. якта мошин заказ кунам 20 сом сони бурда мепартоф ва як лингами як фақирми мана ҳозир ман ягон чизама намепартом. ҳамин кампост мековаму ҳамуҷо ҷо мекунаму ман ба ҳам аз ҷиҳати экология тоза хонуи дарам масалан пул сарф намекунам барои ягон кас бурда партофтанаш. солҳои пеш умринисо хола як халтаи нурии минералиро бо арзиши 200 сомонӣ харидорӣ менамуд то гулҳои рӯи ҳавливу тубакча ва ҳосили майдонаш фаровон шавад. сипас тасмим гирифт ки худ барои омода намудани нурии минералӣ корбарӣ менамояд. ӯ бо кӯмаки ташкилоти ҷамъиятии нури умед тарзи омода кардани кампостро омӯхт. ҳамаи намуде ки маҳсулоте ки партов мешавад мо ба партов намепартоем. ҳамаи инро ба чуқурӣ ҷо карда масалан вай мекунем кампост ҳосил мекунем ки ин беҳад ҳам ба замини худомо вай намехарим нуриҳои минералия аз худомо мебарояд ва бисёр ҳам безарар. дар деҳа нақлиёти партовкашонӣ мавҷуд нест. аз ин рӯ умринисо хола ҳангоми омода кардани кампост партовҳои хонаашро низ илова менамояд. аммо партовҳои устухон, халтаи полиэтиленӣ, маҳсулоти ширӣ, барги чормағз таркиби нуриҳои минералиро вайрон мекунад. аз ин рӯ ин намуди партов ба кампост илова карда намешавад. партов меёй дарахт барги дарахтон меёй ҳамон алафҳое ки бекора вая масалан ба партовхонаҳо партофтан дар кор вай мумкин не вая парофтан ҳамаша ба даруни ҳамин партофта аз болояш об рехта баъд камака хокистар рехта як қабат рӯяшро бо хок мепӯшонем ва бо болои хок боз як қабат боз ҳамихе када қабат вай када об рехта вая маҳкам мекунем. ба муддати 3 моҳ ин кампост тайёр мешавад. дар муддати фақат ки об рехта меистем аз болояш барои нағз тайёр шудан то 3 моҳ муҳлат. баъзеш пештарам тайёр шуданаш мумкин аз 3 моҳ. кампости умринисо хола давоми 3 моҳ омода мешавад. нурии минералиашро аввали фасли баҳор ба зери дарахтони майдонаш мепошад. ҳамчунин онро зери тубакчаҳои гулаш низ истифода мекунад. боқимондаашро ба ҳамсояҳояш пешниҳод карда мефурӯшад. ин кор барои ҳосилхез шудани дарахтонаш ва инкишофи дурусти гулҳои тубакчааш мусоидат мекунад. аз ҳама муҳимаш холаи 60-сола бар ивази меҳнаташ даромади молиявӣ низ ба даст меорад. табакчи гула аз шаҳр сенусовни келош хирда меомдам. худам ҳами хел одам ки беҳад дӯст медорам гулпарвария. сони аку ҳамина хирда меомдам. ҳозир ҳамин камфоса ёд гифтам. якум камфосама сар кадам мана кадам келно кади барори келно кадам. камфос гул табакчаи гулама нав кадам. ягла баҳра будам. худам сета ҳамсояма додам. ҳам вайҳоя шодӣ кунондам. мана келнома гуфтам мана фурӯштон вай 3 сомон 2 сомон аз дасти худомо мебиёд када ҳамаша тайёр кардам фурӯхта як тарафи зиндагиҳома кашола кадосим худояшкур худояшкур ишқили писаром ҳай вай писар ба нигоҳ када намешинем занако дуни хонум кор ки авора ҳамамо занҳо манин вайҳои корҳои ҷамъиятӣ пухтупаз камфос ҳама ин корҳо кади маҳшула ҳамашон хурсанд ҳамашон ёд гифтам мани камфос ман ҳамин камфос ҳамамо баҳра будем хонамо умда када келномо ёрдам додосим ҳамин занҳо ҳамашон ҳамин камфоса кадосиян хонашон ба
тайёр намудани компостро на танҳо умри нисохола балки гурӯҳи 40-нафараи занони танҳову камбизоат аз маҳаллаи чорсӯи ноҳияи бобоҷон ғафуров пурра омода карда метавонанд. ҳадаф аз ин кор пеш аз ҳама ҷалби занони танҳову хонашин ва машғулият ва баланд намудани шароити иқтисодию иҷтимоии оилаҳояшон маҳсуб мешавад. гузориши Мафнушкор ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.